Ассалому алайкум, дӯстони азиз, ҳамакаса созен, тенҷен. Дӯстони азиз, як аз комментарияда нависта, ки апай Хосият худаш як сол кор кард, ба ҳам хеле ойлик дагзашт. Рости, ман ним сол кор кардагим, не ки як сол пеш регистрация шидагим. Ана чӣ гуфтанием? Рост мегӯям, да як рӯз шумо хеле ойлике, ки мо мегирем, ози 20 000 сомон да намеброя да як моҳам, да 2 моҳам. Ана барои и кор кардан дар кора, барое ки именно ҳам хеле пули нақс кор куне, командаи мо биёед, мо шуморо меомӯзонем бепул. Рақамҳои мо дар рӯи экрана, оиди кор маълумоти пурра метиҳем тона. Атомида кор кардан беҳад осона, ба хотире ки расход намекунӣ, вақти зиёдам дар кор нест, фақат телефон, ватсап и всё. Ҳама кора шумода мефаҳмем. Оиди кор нами ватсапи мада бинависе, ман шуморо ҳамаша мефаҳмонам. Ман боварӣ дорам, ки ай дасти ҳар яки шумо мебиёяд. Да командаи ма як намуд дистанд, ки вообще ай хона берун намеброянд. Ҳамин кор ай дастшон омадагия, шумо низ метонед. Бизнеси атомиро пеш бурдан хеле осон шудагия, ба хотире ки маҳсулот мардуми Тоҷикистонда уже писанд омадагия ва худшон пайваста заказ мекунанд. Яъне мо аллакай мизоҷои худмона дорем. Барои ҳамин, духтарако, дер накунед, бинависе, ҳар яки шуморо мо интизорем. Дӯстои азиз, дар видео шумо гуфта, ки и кадом мостай, апай Хосият? И мости Птовский. Анам хел ремонтш кардестиян, шавда бояд и бо якбора хушрӯ бишава, вале ремонтш тамом нашидаге. Ана ба гуфтум, ки беами саволда ҷавоб тиҳем. Редко, редко вақт меом, саволои шумода ҷавоб. Шом асту маҳ надорад ин кӯчаҳои холӣ, як хушнигаҳ надорад ин кӯчаҳо. Дӯстони азиз, ҳамин рӯз душанбе ҳам бефара шидем. Соат чанда? Соат 2:30 шудааст. Бовар мекунед, сари як кофе хӯрда будам, обед накардам, як як бура як гала одам регистрация тозонда. Бовар кунед, сарм мекафа. Бо ман телефонро харидам ку, айцун айди шоли, ну чия ва имеяй чия, нура бояд ки аму цум худаш соз куна. Наомадай амура кодаш. Агар ура то 17 декабр намекардай, вай ҷарима короче, телефон заблокировать мешида. Ана, дӯстои азиз, анам хеле смс омад, ки ту Самсунги нав харидӣ, бояд анама қадар пул биспорӣ, ки растаможкаш кунӣ. Духтаро, баъд ма бо ҳамун ҷое ки харидагим, ҳамунҷа рафтам, вай худаш оплатить кард, 1238 сум растаможкаи анами телефони нави ма. Агар растаможка накуниша, 17 декабр да, гуфт, телефони шумо ё чӣ мешава, короче, заблокировать мешавад. Ё чанд телефон месупорам? Не, якчай. Ҷора бине, пайкар омадем, булочка с сыром и с колбасой гирифтем. Телефони ма чиркин шуда чи? Дӯстои, материалҳои фасона дидем, ёра мода три дочинки оварда. Ини хушрӯ, иха ҷинҷалабо душ кадай ту кушоша. Не, иша маша медухтай, бо и хотун ном дошта. Иша ма дароӣ кардан бо чото ман передумать кардам, гуфтум, ки э успеть намекунам, наметузум, хайҳол беста ба медузум. 2 моҳ. Дӯстои азиз, на обед зоир мора таклиф карда. Ини ҷа че номуш, ҷа че таҷплов. Плов. Чай. Дӯстони азиз, ош омад, ош, ош бошаду ош и пепельница ину қодарай. Ким будай нақтим одами? Блогера. Блогеру. Что мени зоири ол бес съёмка накуням. Вали нахре, на старт, внимание, марш! Ман инҷа чӣ қалам фурхӯракам ба шуморо. Дӯстоам, гишна будем, ки лалиои холиро бине. Киян дует када? Девона минё, зану шу бошам, бонавистай. Худо ба шукр. Кияи? Азиз, мада соати кишав ролтон кардам. Барои чӣ? Барое ки ман ҳозир як галаи дигар кор дорам, нашидам. Ва ҳозир бо темаи кухнида бармегардем, дӯсто. Дута проблемаи глобалӣ ҳозир ман шумода нишон бидам, баъд шумо мара чӣ кунед, совет тиен, ки чӣ кор бояд кард. Якум, нигоҳ кунед, пишака, пишак анаки ёфта на, хеле хирт ба дастош иҷара мекана. Ман гуфтум, Раҳмоналӣ, пишака даф мекунӣ, гуфтум. Ҳова, креслара, дӯсто, ма шуморо нишон дидем. Нигоҳ кунед креслара, аҳволша дистен. Ай ду тараф анамихи кадагия, ай ду тарафи анамихила. Ман мегум, партоя, пишака даф кунен кресла. Айна аҳвол бу аки столои навода сар када, бу айбари боло шитагиоли димуш. Дӯстои азиз, инаира чӣ қати бушӯем? Ина нигоҳ кунед, ини хеле пай доғ пайдо када. И темаи кухни тамом нашаванда буда. Ман ихе мегум, вай латачаи атомӣ кати бушум, мега, пай мемона. Вале ма гуфтум, оли май подписчико совет бигирам, во чӣ кати мешуванаш. Хеле ҳамиш ки бисёр авқот мекунем, ҳамишда пай монда. Ман мегум, таи сковородка рӯғания, меган, неох, мода болои рӯған намемонем ку сковородкара. Хулоса, ине хеле ин оли аввали мавсимай, дӯстои азиз. Мегзарем ба ин тараф. Иха имрӯз нигоҳ кардам, ва Раҳмоналӣ, гуфтум, иҷа хир шида. Ина иҷара бине, мелочь неки метова. Ман гуфтум, ки ва иҷаи хеле шида, чи хеле мебилай, гуфтум, ай чи хир шидага? Гуфт, айнами корча. Не, гуфтум, корча мягко мерава, корча нест, корча тагиш пластмасса. Ай инаи, дӯстои азиз, инаи красотае ки таърифш кардем, ина ҳеми тагида болтик, хеле болтикашам хеле боло буд, ки шу ис мерафт ку. Ба гирифт, болтикша маҳкам кард, уже дига намеҷимба, охи мебардориша. Лекин янами хеле паёх ӯ кандагиёша, паёш пурра инимиҷада. Так что, дӯстои азиз, ҳоли кухни напанал 2 ҳафта нашуда, уже проблемо тап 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 буромадистиян ята ята. Охи хай, ман намедонам дига чӣ хел эҳтиёт кунем. Ина тамошобино, виновник торжества. Раҳмоналӣ мега, одамо мемиранд. Ман мегӯм, майли, одамо бимиранд, не вас када ободӣ кардистам, ки на ин ки неми пишак бия, қирб қирб ҳамара чӣ кунам. Чанд бор гуфтум матраки ҳами стол, стул, диван, пиванда кордор наша. Мара баъд мебина, ҳарчиш мегум.